ба гуфти ӯ ки ҳамин вирус пайдо шудагиай дар натиҷаи экспериментҳое ки дар яке аз лабораторияҳо мегзарад. Вай биологист ки лаборатория дар куҷоай маладес дар Ухан. Информатсияра аз озиша бадтар мегум ай куҷо меган, яъне ки одамои мурдара чӣ кор мекардан. Хат озиш вообще бо интереснее. Си Цзиньпин. Си не рақам нест бар. Си яъне ки фамилияшай Цзиньпин як государствои независимии худшона месозанд ва ҳар ҷаме ҳаракатҳо дар замини ӯро бармегардонанд ба Хитой. Ва соли 1955 ин территорияро номша иваз мекунанд ба номи Цзидиан Уйгурский райони автономӣ. Бародаро, срочно ссылкае ки дар комментарияи видео ва дар подсказкаи видео ҳастай, ссылкаи инами канали нами бародарай бо номи Бахтовар Сафаров ва дар YouTube ҳам метавонед ки бизанед Бахтовар Сафаров. Канали ҳамин бародарай бисёр меҳнат кардестай, бисёр кӯшиш кардестай. Бародаро бидроен канали ҳамин бародар, обуна шавен. Кам тараки дига монда барои 1000 подписчика, яъне ки мақсади ҳамин бародар дар чие ки эфир шуй шава, 1000 подписчик шава, бо ҳамроҳи шумо эфир кина, камтар вақт шуй шава. Бидроен бародаро меҳнати ҳамин бародара қадр кинен, видео кардагиай, чӣ қадар старатса кардагиай дар комментария вақти ҳамира хиш кинен бародаро беҳад кори хуб мешава. Ссылкаш дар описания ва дар подсказкаи видео ҳастай ва дар YouTube ҳам метавонед бизанед Бахтовар Сафаров. И ягон рекламаи харида парда ягон чи нестай. Канала мо хумон шудаги мен бародарда барои оне ки вақтиш камтар хиш шава мақсад постоянно хонада ки ҳастай. Бароям бидроем бародаро қатъиян бародар суҳбат кинен, чақчақ кинен, эфир шуй шава, камтар вақти ҳами хиш шава. Дроем бародар айнои ма салом расонед. Ҳатман бидроен ки бародари коз дидести, ҳатман бидро айти ягон чи намерава. Хеле ҳавои не, майли не, мо ҳози бидро братан. Раҳмат. Будро ман нигоҳ дорум. Бардар омада, салом алейкум. Характери видео имрӯза ҳамун намуд характери дорад ки бисёри шумо мехоҳен ва камай одамое ки имена ҳамин новостира ҳамин хел падашақати падават кардагиан. Яъне ки сабаби коронавируса бисёри одамо дар ҳар чиз мебинанд, ҳар чӣ меган, яъне ки одамо ба ду гурӯҳ ҷудо шудагианд. Баъзе одамо и гапи мада ҳайрон мешаванд, баъзеҳо меган бале ҳамин хел буд, мо аввал медонистем. Яъне ки чӣ связ дора Си Цзиньпин, мусалмоно, коронавирус? Чӣ связ метавона байни ё боша? Ва бо як чизи интересни дига, лаборатория дар Хитой. Ира медонистен? Не, ира ҳама намега ира. Марҳамат бародаро, випуск хеле интересни мешава. Агар дар хона бошен, бизанен качпалура. Агар рост бошен, в общем, хайр осона ки тамошо кунед, ҳеҷ проблемаи ман нест. ва бародаро, ссылкаи ки дар комментарияи видео закрепит кардаги, агар ки ту варзиша дӯст дорӣ ва бидони кадом ҷанговар ё бозингар бурд мекунад, ту метавонӣ дар бурди ӯ сум кор кунӣ. Ссылка дар комментария якум комментария закрепит шудаги ва фаромӯш накун промокода истифода бар бонус ба даст биёрӣ. Ва дӯсто, касе ки намедонад, мо дар канал конкурс гузарондастем. Дар конкурси мо 4 та машин иштирок мекунад. Супер приз Mercedes CHK, як квадрокоптер яъне ки вертолёти камерадор, 10 телефони Galaxy A50, нархи билет 590 рублай. Чӣ хеле шумо метавонед иштирок кунед дар конкурс. Номерои картае дар рӯи экран десен, метавонед суми билетона бигзаронед. Номерои телефоне ки десен дар WhatsApp-аш чектона роӣ кунед. Аю тараф билета дар шумо оформ мекунад ва рақами билета шумо да метан. Ва мо ҳамчунин дорем аксия ки шумо метавонед билета бесплатна туҳфа қабул кунед. Барои оне ки чӣ гуна шумо метавонед билетое ки туҳфа ба даст биёрен, ба ҳамин номер персент мегантон. Ва бародаро, конкурс сроки хел чин надора. Кай вақте ки билеторо покзабуд кардем, розыгриша сар мекунем. Китай ба ғайр аз оне ки халқиш бисёрай, заминшам хеле калонай. Сеюм ҷора мегирад баъди Россияу Канада. Зиёда аз 1.4 миллиарда население, яъне ки ҷои дуюма мегирад Ҳиндустон баъди Хитой. Дар территорияи Хитой зиндагӣ мекунад 56 националност, яъне ки 56 намуди одам. Бо 14 кишвар Хитой ҳамсарҳатай. Бале бародаро, аллакай дар чанд видеоши дар канали ма баромадестай дар бораи вирус ва дигар ҷо ҳам шумо медонед дар бораи вирус чиқри бад гап намезанем, яъне ки кӯтоҳ ман мегӯям ки мумкине ки бисёр одамо ни в курси бошанд ва в курси дела кардан. Яъне ки дар Хитой коронавирус, яъне ки ҳамхе вирус рафтестай ки одаморо заразид кардестай, одамо дар натиҷаи ба ҳамин касалӣ гирифтор шудан мурдесян. Вирус антивирус надора. Так, ҳастай дута версияе ки вирус ай куҷо пайдо шуда. Ҳозир шумо мегӯед чӣ дута версия? Вроди як версия буд ки як ҳайвони баҳрӣ пайдо шуда.
бале дальше тамошо кунем бо дигар версияшо мефаҳмем. Ба гуфти эксперти израилӣ оид ба корҳои биологически оружия. Биологическое оружие чие? Шумо медонед, бародаро? Ин хел чиз метавонад ки биологическое оружие ҳисобида шавад. Ба гуфти ӯ ки ами вирус пайдо шудагиай дар натиҷаи экспериментҳое ки дар яке аз лабораторияҳо мегзарад. Ва ин биологические лаборатория дар куҷои маладес? Дар Ухан. Сафадени? Не думаю. Яъне ки ягона лаборатория аст дар Хитой ки тавонои кор кардан бо вирусҳои марговара дорад. Чӣ? В общем ҳама переворот шуд ку ди қадар тавонои сахт дошта воз дар ҷа як вирус рафтеси яъне чикор кардан натонистеси вроди. В общем чӣ гапай? Ман далш тамошо кунем бародаро. Ва дигин версияш бародаро и версияи яъне ки официална чӣ хеле ки меган. И аз ҳайвонои ваҳшӣ омадагие ки хитоиё мехӯранд. Бале албатта ки чӣ хеле ки мо шумо медонем бародаро. Албатта бародаро чӣ хеле ки мо шумо медонем чизе ки дар замин меҷунба ура мехӯранд. Бале беғарз ай трактор намехӯранд. Ва дар ҳаво чизе ки парвоз мекунад мехӯранд ура. Не ракета намехӯранд. Ну дигар чизошо хеле. Муҳан набошад, санг набошад тамом. Яъне ки бародаро оз дар ҷа аниқша мефаҳмем ки чӣ ба ҳама хеле официални гап гуфтан ки яъне ки як продуктҳои баҳрӣ яъне ки морепродуктҳо баромадагия. Ҳайвоное ки дар баҳр зиндагӣ мекунанд. Дар як абродзеси ҳамон ҳайвон ҳамин вирус ҳам меёванд. Тамом ҳамҷа хулоса мегӯям ҳамҷа паҳн мешава гап ки в общем аями гузашта. Бале ин вариантам мешава барое ки хай медонем ку чӣ хел рафтор мекунанд. Но ана миҷода ки якта но мешава. Чӣ ба касал аямҷа баромаду ҳамаи ҳамун коргарои ринок яке бора намурдан барое ки касал аямҷа баромад ку. Чӣ ҳамун ҳайвони вирусдора именно як одам айбайни вирусдоро ёфта ку именно ҳамун худш хурду именно худш касал шуд ва худш касала бировардак берона дигаро да гузарон. Чӣ хел? Бале бародаро. Яъне ки одами касала ёфтан ва кофтанша ки именно ай ҳамун бозор баромада. Баъдан мисол ӯ абразеси ҳамун ҳайвона мисол чӣ кардан. Агар ки ин хел бигирем дар бозор боша, албатта ки ӯ ҳайвон бо чанд таи дига да мегзарона, бо ӯ хӯрокара не толка бо чанд каси дига мехӯрад. Яъне ки получается агар ин хел бигирем бояд ки бозор ҳамаш покиза мемурда. Ниса стиковочка, намедонам. Ва бародаро варианти як дира ма гуфтам, варианти сера ма намегум. Ман фақат як камтар историяра нақл мекунам, рафтори вора, сеюм варианта шумо худтон мегин дар комментария. Ва бародаро дар ҷа як предположение дига ҳам карда мешава ки уҷа лаборатория ва чӣ хеле ки ай видеои пешина агар канали маро тамошо кардаги боша, ман дар онҷа информатсияда гуфтам ки ин вирус изначально буд, яъне ки ин коронавирус вируси нав нестай. И фақат ҳамин намуди ки одамо да гузаштестай и мутатсия, яъне ки мутироват кардагия. Яъне тағйир ёфта шудагӣ. Изначально ин вирус мегзашт ай ҳайвон да ҳайвон ё ки ай ҳайвон да одам ва пасон ай одам да дига одам намегзашт. Дар ҳолати мутатсия мегзара ай одам да одам дига. Яъне ки ҳамин хел способност да худаш пайдо мекунад. яъне ки ин чӣ гуна мутироват кард. Бо сафадани қатъиам лаборатория шид. Возможно ки дар лаборатория ягон ҳайвона санҷидан, эксперимент кардан, партофтан. Вот это поворот. Ода видодан. Чико кардан? Ки бародар фикрот набнависем, ман медонам ки канали ма да одамои калошон соз мешинанд. Ва бародаро мегзарем ба количествои аслии одамое ки мурдагиян ва ё ин ки касал шудагиян. Яъне ки чӣ хел асли неу ба гуфти як американский радио. Мо медонем ку официални цифрош чӣ хел ай. Охир он видеоро бинен, официални цифроша мефаҳмед барое ки ҳозир ман мегум уже вақти гуфтаги ма бо цифр тағйир ёфтаги. Официалниша медонен. Ҳозир ман ин цифри ки мегум шумо аниқ медонен ки официалниш нестай. Ҳама хел радио аст американский. Холл Торнер. Яъне ки дар 23 январ дар Хитой 12 миллион касал ба қайд гирифта шудагие. Вот это поворот. Ҳайрон шудед? Одамои мурда чӣ? 112,000. Сабаби марга и вирус мондагӣ нестанд, яъне ки недостаткаи организм, норасоии организм меган дар вақт. Так вопрос пайдо мешавад ки чӣ ба ира қатъӣ қуш накардан? Бале бародаро, барои ҳамин қатъӣ коронавирус қуш накардан ки вақте ки одамо мебара недостаткаи организм меган. Савол пайдо мешавад. Недостаткаи организм ай куҷо пайдо шуд? Ба натиҷаи чӣ? Бо дар ҷавоб савол пайдо мешавад ки ин радио, ин информатсияра, радио американская информатсияи Хитоя ай куҷо медонад? Бародаро чӣ хеле ки мумкин бисёриё бидонанд, мисол ҳама хел радио, ҳама хел ҷое ки международниян ӯ агент доранд дар ҳар як кишвар. Мисол гражданини ҳамун кишвара худш агентай дар иёро кор мекунанд. Информатсияра ай дуруни ҳамун лаборатория меган. Информатсияра ай ҷои ҳамун балниса меган. Информатсияра аз озиша бадтар мегум ай куҷо меган. Яъне ки одамои мурдара чӣ кор мекарданд?
муваққатдозиш вообще бо интерес не. Бале ихе савол мешава ку и қадар одам мурд баъд во куҷо шидан ки ҳама хапа мегин. Оз мегум. Основной хабара докторои дар Хитой буда хабар метан ки во наборои во буч дега барои тестировать кардан дар вирус. Дар кадом вирус? Бо савол шидам. Короче бардор дар ҷа беҳад бисёр савол мешавад. Так мегзарем ба одамои мурдагӣ. Ҳазор одамое ки мебаранд увора ба махсус заводе меоранд ки мусор месӯзонанд. Дар ҳамуҷа увора месӯзонанд. Баямоне. Короче полин пипец шид. Ман ози бисёриҳо мумкин фикр кунанд ки ман мумкини райрӯи худам гуфтаиста бошам. Не бардоро. Ози ман як пора мемонам то на аз оригинальный источник. Барои тасдиқ шидан ки ман гапаи худам нагуфтаистам. Ман ягон гапаи худам намегӯям. Тысячи погибших доставляются прямо на мусоросжигательные заводы. Трупы просто сжигают. Боиш ҳам мегӯм ки ман тасдиқ ҳам намекунам ки и гап ҳами хелае. Барои оне ки и хабари официалӣ нестае. Договорились? Рафтем дальше. Холдорно радио мега ки и гапора именно ай ҳамун одамое ки месӯзонанд ай худи ҳамо қабул кардагие. То санаи 23 январа 11 шаҳри Хитой карантин хати маҳкам шудагие. Ухан, Хуанган, Чиви ва бо як қопча шаҳри дига ман номои ура қине забонот мешкана бардорам. Ва дар Макао якчанд области дигараш манъ кардан соли навира ҷашн гирифтан шава. Иша ба фикрам ки шумо медонед. Анака бародаро ози ҳамҷода ман камтар переривад мекунам шумора. Агар и хел фикр кунем, и қадар шаҳрора карантин кардан, и қадар шаҳрора админит кардан, бале барои сифри калон дар кора 3000 4000 1000 кас 1500 кас қати и қадар масштабни чорабинӣ дида намешава. Правильно. Дар Гонконг премьер лигаи футбола ман мекунанд ва ҳамчунин карнавали ҳарсолара. Короче бо як қопчаи ҷои дигара маҳкам мекунам. В общем бародаро шумо медонед ки Хитой чӣ хел изолированӣ шудагие озӣ. Дарраҳо блокпост мондагие, ҳама рейсҳо манъ кардагие. Албатта и глобальная проблема. Ва чӣ хеле ки ба фикрам шумо медонед дар шаҳр экстрена больницаи нав сохтана сар мекунанд. Ба як гуфтае ки дига больницаҳо погиза пур шудагие, яъне ки специална отдельни больница нестае ки мисол вирус нагзара, не просто дига больницаҳо полни пур шудагие. Полни больницаҳо пур шудагие. Одами касал 1000 касае? Не, значит. Одами касал 3000 касае, 4000 касае, 5000 касае. Не, всё равно худ намеохе. Погиза больницаҳо маҳкам шава. Пур шава ҳамо. Ки бо нав бисозанд. Албатта ки бисёре. Си Цзиньпин. Си не рақам нест бар. Си яъне ки фамилияшай Цзиньпин номаш. Цзиньпин генеральный секретари партияи коммунистии ЦК КПК ҳаст ва председатели ҳарбии КНР ва бо чанд та должности дига дора бардоро ҳамаи муҳим нестай. Яъне ки метонем бигем ки одами якми государство. Ай 14 марти соли 2013 дар Хитой сарварӣ мекунад. Си дар клани Тайцзедан таваллуд мешава и барои албатта ки хела хуб буд. Яъне ки партияи принцо. Яъне ки бигем элитаоанда. Албатта аями хотир гудаки Си сер пур гузаштагие. Не ки як вақт мешава ки ҳамаи ЧП мешава. И коро пешаи президентиш. Отайора дар як заговори зидди партия нагор мекунанд ва ба провинсияи Хенан рой мекунанд. Ва мегзарем бародаро ба азобу шиканҷаҳое ки мусулмонои уйгура додагиянд. Дар вақтҳои ҷангҳои шаҳрвандӣ, яъне ки соли 1933-34 ва соли 1944-49 як государствои независимии худшона месозанд ва ҳар дами ҳаракатҳо дар замини ӯро бармегардонанд ба Хитой. Ва соли 1955 и территорияро номша иваз мекунанд ба номи Цзидян Уйгурский райони автономӣ. Так, получается, аввал буда хеле противостояние зидди бечоро. Бале бардаро. Ва не ки ҳаракати уйғуро ба соҳибистиқлол независимӣ шидан паст намешава ва бо ҳаракат кардан мегиранд. Группаи Amnesty International соли 2013 тасдиқ мекунад ки правительствои Хитой ҳаққу ҳуқуқи шахсии уйғуроро поймол мекунад ва ӯро нагор мекунад ба ғайриқонунии пропагандаи динӣ. Яъне ки против диншон мезананд. 3 декабри соли 2019 Палатаи представителей Конгресси Америка законопроекта имзо мекунанд дар бораи иҷро кардани ҳаққу ҳуқуқи шаҳрвандии уйғуро. Яъне ки бародаро чӣ гуфтанем,
зидди мусалмон кор кардан, зидди дини ислом задан. Ой, как опаснее. Дар Хитой дар провинсияи Цинзиян ҳаққу ҳуқуқи шаҳрвандии уйгурро поймол карда мешаванд, ҳам аз ҷиҳати динӣ. яъне ки метавонем бигӯем ки Хитой против ислом задастааст. яъне ки метавонем бигӯем ки ӯҳо дар ин бора кушода гуфтаистанд. садҳо ҳазор одаморо дастгир мекунанд, дар махсус концлагерро маҳкам мекунанд, мешинонанд ки дар уҷа хеле сахт нисбати ӯ рафтор мекунанд. яъне ки чӣ хеле ҳамин концлагери обычни. албатта ки ин рафторои ӯ рӯз ба рӯз сахтару сахтар мешавад нисбати уйгурро. яъне ки бародаро чӣ маълумоте ки дар ин видео буд, маълумоти шинавидагию дидагӣ мабуд, ман ӯро дар шумо гуфтам. шумо хитон ҳар яконтон сари хитона дорем. ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.